топ 5 калонтарин ҳавопаймоҳои дунё. Дар ҷойи панҷум Airbus A340. Ин ҳавопаймои мусофирбар метавонад то 440 нафарро интиқол диҳад. Паҳнои болҳо 60 метр ва дарозияш 63 метр аст. Парвози нахустин бор соли 1991 сурат гирифт. То 13000 километраш машҳур аст. ҷойи чорум Boeing 747, ки бо номи Jamjet маъруф аст, бештар аз 400 нафар мусофирро интиқол диҳад. Паҳнои болҳо 68 метр. Ин ҳавопаймо рамзи авиатсияи оммавӣ шудааст. ҷойи сеюм Airbus A380, калонтарин ҳавопаймои мусофирбар дар ҷаҳон. Дарозии 73 метр, паҳнои болҳо 72 метр. То 850 нафар мусофирро дар конфигурасияи дутабақаи худ ҷой медиҳад. Агар хоҳӣ билетҳоро арзон ва ба боварӣ харидорӣ кунӣ, ба директи мо муроҷиат кун ва ё ба WhatsApp мо навис. Дар ҷойи дуюм Lockheed C5 Galaxy, нақлиёти бузурги ҳарбӣ, дарозии 75 метр, паҳнои болҳо 68 метр. Метавонад то 120 тонна борро интиқол диҳад. ва ҷойи аввал An-225 бо номи дигар Mriya, калонтарин ҳавопаймо дар ҷаҳон. Дарозии 84 метр, паҳнои болҳо 88 метр. вазни максималии бардоштааш 640 тонна мебошад. Дар СССР барои интиқоли киштиҳои кайҳонӣ сохта шуд. кадом яке аз ин гигантҳоро мехоҳӣ аз наздикӣ бинӣ? Дар комментария навис ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насоз.